Бародар ё тоҷикӣ гап зан, ё русӣ гап зан, я таша гап зан. Забона хуш накам. Hamada salam alaikum. How are you guys? My name is Muhammad Sharipov. Welcome to my channel SM Sharipov. В этом видео поговорим про муллое ки зери ниқоби шайтон буд. Я уже снял дар ин бора 3 части, и этот будет 3 қисм. Тамошо мекунем видеоро. ва барозор, дар пеш одамое ки тарафдори ё ин ки қизиқи видеоҳои Англия ҳастанд ва дар ин бора мешава видео бисёр плюс минус сравнению мисол бисёр чизои маълумотое ки шумо дар кори, албатта ки ман комментариёро мехонам, дар ин бора ҳам мешава. қисми димии барнома дар канале тамошо кунен, ба бигзарен қисаимша тамошо кунен. ва одамое ки мехоҳанд ба Англия биёя, агар видеои пешинаро касе случайно яке агар пропустит кардагӣ боша, агар ки шумо самостоятельно худтон натонен коротонро пеш бурда, метавонен ба ширкати Райс Виза муроҷиат кунен. номерош дар болои экран ҳастад ва ҳамчунин дар якум комментария ссилка ҳастад ки агар ба номер натонед, шумо метавонед ссилка хати бигзарен, кортона буд кунен. Ту чӣ кор кардӣ бо ин ҷавон? Оё хостӣ ки қасос бигирӣ? Ман ҳаракат кардам ки бо ӯ сеҳр кунам барои қасос гирифтан, лекин ин ягон натиҷа надод. Танҳо ман тонистам ки бадӣ расонам бо дороӣ ва чорвои ӯ, лекин ба хиди шахсият ҳеҷ кор карда натонистам. давоми 3 сол бе ягон натиҷа шайтонҳо атрофи ӯ гаштанд, лекин дар охир ягон чиз карда натонистанд. сеҳр ба бадани ӯ ворид намешид, лекин як вақт хеле ҳам ғазабӣ мешавад дар хонааш ва дар ҳамун лаҳза шайтон метавонад ки ба бадани ӯ ворид шавад. ин ягона ҳолате ҳастае ки дар давоми 3 сол рух додагиа. давоми тамоми ин вақт шайтонҳо ӯро назорат мекарданд, лекин ягон кор карда наметонистанд. а вақте ки ӯ ғазабӣ мешавад, шайтон кори хича мекунад. ин шанс ёбад. гӯш кунед рафиқо, калимаҳои Аллоҳи бузурга. лекин ба ягон кас зарар расонида наметонистанд бе хоҳиши худованд. ҷодугар танҳо шайтон наметавонад бифириста, лекин Аллоҳ хулосаша мебарора ки ба ӯ чунин имконията барои зарар расонидан бутя ё ин ки не. агар ки Аллоҳ бихоҳад ки туро мурча биказа, ин кор рух метавад. ва агар ки ӯ бихоҳад ки туро ҳифз куна, ин корам рух метавад. нигоҳ кунем ба Қуръоне ки мо мехонем, ба оятҳои ӯ нигоҳ кунем. Аллоҳ ягона худованде аст ки ба ғайр аз ӯ нест. аз шайтонҳо боша, ира тоқат карда наметавонанд. аз нигоҳи ту дар куҷо бештар метавонанд ки шайтонҳо зарар барасонанд ба занҳо? маҳз дар куҷо? дар чӣ гуна ҷойҳо? бисёри муштариҳои ин ҷодугаро апаву хоҳарону модарони мо ҳастанд, яъне ки занҳо. аз ҳамада бештар ҷойҳое ки шайтон метавонад зарар барасонад ба зан, метавонем хотиррасон кунем 3 чунин ҷора. тамоми рух додагиаи рост дар назди ман, дар чашми ман. якум, ба назди мо омад духтари бешавҳари ҷавон, лекин ӯ аллакай аз ҷониби шайтон зарар дидагӣ буд. вақте ки ман бо алоқа баромадам бо шайтон ва пурсидам ки чӣ гуна ба бадани ин духтар ворид шуд, шайтон ба ман нақл кард ки ин духтар худаш аз ман хост ки ман бо ворид шам. вақте ки ӯ ба ҳоҷатхона ворид мешуд, тамоми либосҳоша аз танаш бароварда дар рости оина худша тамошо мекард, ин тарафу он тараф чарх зада. ҳолати дуюм, ба назди ман зан омад ки ба бадани ӯ шайтон ворид шудагиай. дар ин ҳолат ҳам шайтон ҷавоб дод ки ин зан худаш худша пешниҳод кардагиай ба шайтон. дар куҷо? дар хонае ки ҷашну маросимҳо рух метаванд, дар ҷое ки ҳар гуна гуноҳҳо анҷом дода мешаванд, дар ҷое ки занҳо нимбараҳна мегарданд, мусиқӣ садо метиҳад ва бо ҳафти нимбараҳна рақсу бозӣ мекунанд. ҷои сеюм, ин марказҳои савдо, ҳар гуна мағозаҳо, ҷойҳое ки ҳама механданд, гап мезананд тавассути телефон, мехаранд ва мефурӯшанд ҳар гуна чизҳои нолозимаро. тамоми ҳама ин корҳо сабаби ғазаби худованд мешавад ва ӯ луқмаи осон мешавад барои шайтон. яъне ки рафиқо, агар ки мо фикр кунем ва ба ёд биёрем суханои пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллама, дар он ҷа тамоми ҳамаи корҳо хотиррасон карда шудагиай ва гуфта шудагиай ки чӣ гуна аз инҳо худта бояд ҳифз кунӣ. ӯ гуфтагӣ буд ки дар ҳоҷатхонаҳо ҷамъ мешаванд шайтонҳои ҷинси занонаву мардона. лекин ӯ ин гапа беҷавоб намонд ва ҳамчунин фаҳмонд ки
чӣ гуна хита дар ин ҳолат бояд ҳифз кунӣ. Вақте ки пеш аз ба ҳоҷатхона ворид шудан ту бояд ки бисмиллоҳ бигӯй. Ҳамин гуна Аллоҳ ҳифз мекуна одама дар дохили ҳоҷатхона аз тамоми шайтонҳое ки дар он ҷо вуҷуд доранд. Ана ин ҳаст сипар, лекин баъзе одамо бесипар ворид мешаванд, а баъзеҳо боша босипар, чунки ӯ аз Аллоҳ хоҳиш мекунанд ки то ки ӯро ҳифз кунад. Ва ҳамчунин паёмбари Аллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам хотир расон кардагие ки вақте ки зану марди бегона бо якдигариш танҳо мешаванд, дар назди ӯ сеюмшон шайтон мешавад. Агар ки зан ӯро гӯш куна, шайтон метавонад ки ба бадани ӯ ворид шавад. ин ба ғайр аз ҷазо барои гуноҳ танҳо натиҷаи корҳои худ. Агар ки шумо дидагӣ бошен ҳаёти ӯ шахсоеро ки гирифтори васвасаи шайтон шудагиянд, шумо мебинед ки чӣ гуна баъдан ҳаёти ӯ душвору талх шудагиай. Чӣ гуна паёмбар гуфтагиай ҷойҳои дӯстмедоштагии худованд ин масҷид ай, а ҷойҳои бадмедидагиш ин марказҳои савдо. Бародар Довуд нақл кунад ки чӣ гуна чунин одамое ки гирифтори васвасаи шайтон шудагиянд ва дар доми ӯ гирифтор шудагиянд ба назди ту омадагиянд. Яъне ки ҳам хеле фикр кардагиянд ки сеҳргар метавонад ӯро дар мақоми баланд вардора ё ин ки дар тиҷорату корҳошон ёрдам буда. Гап зан дар бораи чунин шахсое ки ба назди ту меомаданд ва ба чунин корҳо бовар мекарданд. ман метавонам дар ин бора бисёр воқеаҳоро ёд биёрам, лекин ман дар бораи се чунин ҳолат гап мезанам. Як одам бо визаи корӣ дар Саудӣ буд. Як вақт ӯ ба назди мо омад ва хост ки ма ба тағои ӯ таъсир бирасонам, то ки тағош ӯро мудир куна. Яъне ки ба ҷои коргари оддӣ ӯ мехост ки мудир боша ва барои ин кор ӯ мара 100,000 реал дод. Вақте ки ӯ ба Саудӣ баргашт, тағои ӯ аз Саудӣ ба ӯ занг зада ва гуфт: медонӣ, мехостум ки бахшиш пирсам, лекин мо дигар ба ту эҳтиёҷ надорем. Мо одамеро ёфтем ки аз туда дараҷаи корию фаҳмиш хубай. Хеш як занма ё ин ки чизе ба мисли ҳамин. Ин яке аз ҳолатҳоай. Дуюм ҳолат. Буд як марди зану фарзанддор ва ӯ хонадор мешавад бо зани дуюм. Лекин зани дуюмаш ҳомила намешавад ва фикр мекунад ки зани якумаш бо ӯ сеҳр кардагиай. Аз шайтонҳо ба ман гуфтанд ки ин зан аз дарди матка ранҷ мекашад. Ӯ кимчи намуд беморие дорад ки ба хотири ин ҳомила намешавад ва ин беморӣ ба циклҳои ӯ дахолат мекунад ки бе инам хуб нест. Ва ҳамин хел ман ӯро гуфтам ки ин кори хеле ҳам оддиай. ба ӯ ман як чанд намуд алафҳо додам ки мара дар ин бора гуфтанд шайтонҳо. алафҳое ки бояд ба ӯ кӯмак мекарданд. ёрӣ медоданд бояд бо бемории ӯ ва маткаи ӯ шифо меёфт. ман аз ӯ пул гирифтам ва баъди як чанд вақт ӯ мара ба меҳмонӣ ба хонааш даъват кард. ҳар гуна хӯришҳоро овард ва гуфт: алҳамдулиллоҳ, занам ҳомила шуд. агар ки ту намебудӣ, ӯ ҳомила намешуд. ин ҳамин хел. яъне ки ин кор қадри мара баланд кард. бо ин кор ман дар назди дигаро фахр мекардам ва ҳама медонист ки корҳои ӯро танҳо ман ҳал карда метавонам. лекин Аллоҳи бузург ӯро бо дигар чӣ имтиҳон мекунад. зане ки якум дошт ва таваллуд мекард, дигар таваллуд карда, дигар ҳомила намешуд. ин аз ҷониби Аллоҳ шуд. яъне ки ҳамаш хубай, лекин дигар ҳомила намешуд. бемор набуд, ҳатто ягон дард ҳис намекард. ӯ бо ҳамроҳи зани якумаш ба назди мо омад ва ман ягон хел ба ӯ кӯмак карда натонистам. сеюмаш мағоза дошт дар ҷои модархудеб. ӯ мехост ки мағозаи худша калон кунад, яъне ки як организатсияи калон шавад. ва аз ман хост ки тамоми муштариҳоро барои ӯ ҷалб кунам. ба худо қасам, баъди як моҳ дар мағозаи ӯ ҳаму ангуроеро дидам ки пур аз чанг буданд. ҳатто як муштарӣ набуд. ягон кас ба назди ӯ намеомад. шейх, пеш аз оне ки мо барномаро ба поён мерасонем, ман мехостум ки дар бораи тавба кардани ту каме маълумот гирем. касе ки гуноҳ мекуна, имкон дорад ки тавба куна. касе ки мусиқӣ гӯш мекуна, имкон дорад ки тавба куна. ҳар як одаме ки корҳои номаъқулро мекуна, дурӯғ мегӯяд ё ин ки ғорат мекуна. лекин ин ҳолати мо тамоман дигарай. ин шахсе аст ки аз шайтон дур шуд. чӣ хел метавонад ӯ ки оғоз кунад ба тавба кардан?
биёем ба ҳамин маълумот барномаро ба поён мерасонем. бо чӣ гуна мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад чунин одам пеш аз тавба карданаш, дар вақти тавба кардан ва ё ин ки баъди ӯ? марҳамат бародар Довуд, метавонен сар кинен. вақти мо ҳам ба поён мераса, барои он хотире ки бисёриҳо ҳатто намедонанд ки чӣ гуна сеҳргар метавонад ки тавба кунад. тавба кардани ман оғоз шудагӣ аз як чизи оддӣ. ман хоб дидам ки дар ман хеле ҳам таъсири хуб расонид. шахсан дар ман як вақт шаб баъди анҷом додани сеҳр ва дигар корҳои нолозима, ногаҳон ман як вазбинии хеле ҳам сахта ҳис кардам дар тамоми баданам ки ҳатто хеста наметонистам. мара сахт ба хоб мекашид ва ман аз хонадор хоҳиш кардам ки мада ҷо ҷидо кунанд, то ки ман хоб равам. барои ин кор бисёриҳо ҳайрон шуданд, ҳатто ман ҳам, барои он хотире ки ман аслан хоб мерафтам дар вақти афтоб баромадан. яъне ки ман хоҳиш кардам аз ӯ ҳуҷра, ӯ ба ман ҷидо кард ва ман ба ӯ ҷо ворид шудам. вақте ман вориди ҳуҷра шудам, аллакай ман ягон чиза ҳис намекардам. рост ба либосом хоб рафтам. дар хоб боша ман чизеро дидам ки сабаби озод шудани ман шуд аз ин даҳшат ва сабаби баргаштани ман ба сӯи Аллоҳи бузург. ман марга дидам. ман дидам ки ба назди ман марг омад. ҳамин гуна марге ки ба сӯи тамоми дигар бандаҳо меояд. ман ҷанозаро пурра гузаштам. маро шустанд, дар кафан печонданд, ба масҷид бурда ҷаноза хонданд, баъдан ба қабристон бурда гӯронданд. лекин ман ҳис мекардам ки ман ҳоло зинда ва тандурустам. ман ҳаракат мекардам ки гап занам, лекин наметонистам. ҳатто вақте ки одамо маро гӯрониданд, ӯ гуфтанд ки дар охир мо аз ӯ озод шудем. ҳатто ӯ зинда ё ин ки мурда. баъди чӣ ман ҳис кардам ки ман дар гур бедор шудам. ман худман дар ҷое дидам ки ҳатто ягон зарраи рӯшноӣ набуд. дар ӯ ҷо ягон садое набуд ки ягон хел метавонад маро ором кунад. ҷои торике ки оҳиста оҳиста якбора ториктар мешуд. баъдан ман садоҳо шунавидам ба мисли раъду барқ. ба Аллоҳ қасам мехӯрам, ман ҳис кардам ки ҳоло дили ман аз баданам мебурояд. чӣ қадар ин даҳшатнок буд. ҳамин хел ӯҳо ба ман наздик шуданд. ин тарсу даҳшат буд. чӣ хеле ки мегӯяд пайғамбари Аллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. ва дар ҳамин ҷа чунин савол мешавад: чӣ гуна ту зиндагӣ кардӣ? ман зиндагӣ кардам бо шайтонҳо, бо ҷинҳо. китобони ман буд Мандал, Ҷафар, Шамсул Маъриф ва тамоми чизҳои нолозима. ман дар миёни шайтонҳо зиндагӣ мекардам. ман чӣ метавонам ҷавоб бутам бо ӯ? ҳатто ин калимаҳоро ман наметонистам ки ба забон биёрам. ман наметонистам сухан гуфта: худованди ту кияй? ман натонистам ҷавоб бутам ки худованди ман кияй? барои он хотире ки ман бо Аллоҳ зиндагӣ намекардам. дини ту чияй ва пайғамбари ту кияй? дар ягонтаи ин саволҳо ман ҷавоб надоштам. намоз мехондӣ? ман ҷавоб додам не. баъдан ӯ гуфтанд: хай ҳоло бихон. ба ман фармон доданд ки ман намоз хонам. ман гуфтам ки бадани ман пок нестай ва ман бояд таҳорат кунам. ва гуфтанд ки ҳоло ба ту об меоранд. ба худо қасам мехӯрам ки ӯ оварданд. имрӯз майра дар назди ҳамаи шумо гуфтистам. як чизи хеле ҳам калон оварданд ки меҷӯшид. агар ки дар болои ӯ самолёт парвоз мекард, ӯ меафтид. ман бо ҳамин бояд таҳорат кунам? дар ӯ ҷо ҳамаш меҷӯша. ва куҷо ман бояд бигрезам? ман мехостам халос хӯрам ва бигрезам. лекин дар ҳамин вақт ба мисле ки аз замин як даст баромада аз ин ҷо мара қапид. баъдан ба боло бардошта хост ки мара дар дохили ҳамин зарфи оби ҷӯшонидагӣ кунад. баъдан ман чунин дод задам ки тамоми шахсони ин хона бедор шуданд. дар ин бино 3 ошёна буд. касе ки дар болову поёни ман буданд, ҳамаш бедор шуданд. ман дар ошёнаи дуюм будам. ҳамашон дар назди дари ман ҷамъ шуда пурсиданд ки чӣ рух дод? соҳибхона пурсид ки чӣ воқеа рух дод? ман гуфтам ҳеҷ чиз. ман мондаем. маро ба ҳоли худам гузорен.
пеш аз ин кор ба назди ма занҳо омадагӣ буданд ва ӯҳо дар навбат буданд ва соҳибхона гуфт ки мумкин шайтонҳое ки ба бадани ин занҳо ворид шудагиянд ӯҳо хеле ҳам сахту пурқувватанд. яъне ки гуфтанӣ буд ки ҳамин шайтонҳо буданд дод заданд ва ман бошум гуфтам ки ҳамаш хубе, бигзорем ки ман истироҳат кунам. ӯҳо рафтанд, ман дубора хоб рафтам ва дар ин ҷа ман дидам ки ба як ҷои баланд баромадастам ки аз ӯ баландӣ ман падари хидмат медидам. маҳз дар ҳамун ҷое ки айни замон ман хидм будам. ӯ таҳорат мекард бо ҳамун об ва намоз мехонд дар ҳамун ҷое ки мара фармон дода буданд намоз хон. ва баъдан ӯ ба назди ман гашта гуфт: довуд, гирез аз ин ҷо ва наздик нашав. ту ҳоло имконият дорӣ, ҳоло вақт дорӣ барои тавба кардану намоз хондан. ту ҳоло вақт дорӣ барои Қуръон. ҳоло ту вақт дорӣ ки ислоҳ кунӣ тамоми чизҳое ки ту хароб карда будӣ. аз Аллоҳ битарс. дар ин ҷо ба ту ягон кас кӯмак карда наметавонад ба ғайр аз Аллоҳ. Аллоҳ, яъне ки вақте ки ту дар ин ҷо ворид мешавӣ, ягон кас ба ғайр аз ӯ ба ту кӯмак расонда наметавонад. ва вақте ки ман бедор шудам, ман ба хулосае омадам ки тавба кунам ва ба Аллоҳ муроҷиат кунам. ва дар ин шаб якум бор ман барои Аллоҳ намоз хондам. а вақте ки ман мехостам аз ҷом хезам, мубориза рух дод. мубориза рух дод миёни мову шайтонҳо. то ин вақта ман наметонистам ки аз ҷойгаи хоб бихезам. ба мисли ки аз бадани ман устухонҳом гум шиданд ва тамоми бадани ман аз гӯшта. бадан ба мисли хамир. баъдан ман ба Аллоҳ муроҷиат кардам: о Аллоҳ, ба ман кӯмак расон, то ки ман тавонам тавба кунам ва танҳо ба ту намоз бихонам, ба ту саҷда кунам. ман дуо кардам ба сӯи Парвардигор ва ӯ қабул кард. ба ҳоҷатхона рафта таҳорат кардам. таҳорат карда бадани худма шустам ва тамоми либосҳома иваз кардам. либосҳои соҳибхонаро пӯшидам ва баргаштам то ин ки намоз хонам. ман ҳис кардам ба мисле ки тамоми хуни ман аз бадани ман рафт. ва ҳатто вақте ки ман ба пол нигоҳ мекардам, дар назарам мерасид ки ӯ пур аз хунае. лекин ҳоло ҳам ман хостам ки намоз хонам. лекин ҳамаш ин хеле осон набуд. тамоми ҳуҷра пур аз шайтонҳои ҷинси занона шиданд ки луч буданд, то ки мара васваса кунанд ва аз коре ки карданиям баргардам. ман ҳаракат мекардам ки ба ӯ нигоҳ накунам. ман ӯро медидам, лекин қалби ман ба ӯ набуд. ӯро танҳо чашмои ман медиданд. ман Алфатиҳаро хондам ва баъдан сураи Ихлос. баъдан вақти саҷда кардан, яке аз шайтонҳо бо аврати худаш рост дар пешонии ман нишаст. ман сарма ба боло бардошта аз Худованд хоҳиш кардам ки ӯро аз назди ман дур куна ва ӯ гум шуд. дар ракати дуюм боз хона пур аз ҷинну шайтонҳо шуд. рост дар назди ман. ба мисли ки ӯ ҳамашон мегуфтанд ки ё ҳамаш барои туанд, лекин даст каш аз коре ки кардастӣ. ман ба тарафи ӯ аҳамият намедодам ва ба хулосае омадам ки кори кардама ба анҷом расонам. ман намозма ба анҷом расонидам ва шунавидам ки чӣ гуна садои азон барои намози бомдоди рӯзи ҷумъа шунавида мешавад. ман дари хонадора куфтам ва гуфтам ки рафтем ба намоз. ӯ ҳайрон шуд. машааллоҳ, аниқ? ман гуфтам бале, рафтем ба масҷид. ман ба масҷид рафтам, намоз хондам ва хидма тамоман дигар шахс ҳис кардам. вақте ки ман аз масҷид баромадам, ҳамихе ҳиссиёт буд ки гӯё ягон рӯз ман дар ин дунё зиндагӣ кардагӣ нестам. тамоман рӯҳи ман дигар буд, дили ман дигар буд, ҳиссиётҳои ман дигар буд. ман ҳис кардам ки ба равшанӣ рафтаистам, ба хушбахтӣ ва тасаввур намекардам ки ин чӣ гуна мушкилиҳо барои ман мешавад. рух дод вақти намози ҷумъа ва ба хости Худованд ман ба намоз рафтам тамоман дигар тарафи шаҳр. имомхатиби ин масҷид мара намешинохт ва ман ӯро. лекин ӯ хутба хонд дар бораи ҷодугаро ва дар бораи оне ки чӣ гуна муҷозот ӯро интизорае дар ин дунё пеш аз оне ки ӯ ба охират мераванд. ва баъдан бо муҷозот мешаванд дар охират. ин ба ман қувват бахшид барои тавба кардан ба хоҳиши Худованд ва ба сабаби ҳамин шейх. ҳоло он дар Макка қарор дорад. аз Аллоҳ хоҳиш дорам ки ба ӯ бозам дониши зиёд бута, то ки тавассути ӯ ба дигарро фоида бирасонам. баъдан ман ба назди ӯ омада аз ӯ пурсидам ки дар куҷо ӯ зиндагӣ мекунад. ман хеле одаме ҳастам ки аввал ба чунин корҳо сару кор доштам ва ҳоло боша тавба кардагиам. ӯ гуфт ки ин хабарҳои хеле ҳам хубе. аз дасти ман гирифта гуфт ки дар тамоми корҳои ман
ҳамроҳи ман мемона. Ва ӯ ҳамин хелам кардан. Организатсияи хайриявии Алфурқан. ӯ ба ҳамаш мара кӯмак кардан ва ба ман расондан тамоми чизҳоеро ки метонистанд. Ман бо чунин фикр ба хона баргаштам. Ё ин ки ман бармегардам ба сеҳр, ҳамаш чӣ гунае буд ҳамон хел меиста, ё ин ки ман тавбаи сидқан мекунам ва ҳамаш гум мешава. Ман гуфтам, ба мо метавонад таъсир бирасона ҳамун чизе ки танҳо Аллоҳ хостагиай. Ман оятро омӯхтам аз амин шейх. ӯ ба ман ура хонд ва ман бошум ин калимаҳоро такрор кардам. Ман ба хонаи худам баргашта зану фарзандои худам вохӯрдам. Ман гуфтам ки ман назди Худованд тавба кардам, лекин ман бояд интихоб кунам. Ё ин ки ман бармегардам ба кори пешинам, ки дар натиҷа ман бозам машҳуртару бойтар мешам, аз дидам ҷодугари пурқувваттар ва ҳамаш чӣ хеле ки буд тамом хел меиста. Ё ин ки ман давом метавам ба коре ки оғоз кардагиам, лекин дар натиҷаи ин мо фарзандомона аз даст метем. Тамоми бойгаримона ва чизе ки айни замон дорем. Хушбахтие ки ба ивази ӯ рух дод марги ҳамсари ман. Ӯ ба ман гуфт ки бигузор ки мо ҳеҷ чиз надошта бошем. Бигузор ки мо вафот кунем. Бигузор ки мо дунёро аз даст битем, лекин охирата ба даст меорем. Оне ки ин чизҳоро ба мо дод, аз ида беҳтар шамета. Оне ки ба мо фарзанд дод, метавонад ки аз ида зиёдтар бута. Оне ки ба мо тамоми ин дороиҳоро дод, бойгариро дод, метавонад ки аз инам зиёд бута. Тира ки офарид? Тира ки таъмин кард? Ин суханҳоро аз ҳамсари ман мегуфт. Ман ҳатто бовар намекардам. Ҳамин қадар солҳое ки ман бо ӯ зиндагӣ мекардам, ман ҳатто намедонистам ки чунин суханҳоро ӯ дар қалби худаш пинҳон дорад. Тамоми ин вақтҳо ӯ наметавонист ки дар назди ман хеста бигӯяд ки аз Аллоҳ битарс. Ва баъди оне ки ман ба хулосае омадам ки тавба кунам, вақти қасос омад ба фарзандони ман. Якум Диауддин шуд, ки 9 сол дошт. дар синфи дуюм мехонд. ӯ дам кард, бадани ӯ пора пора шуд ва чашмҳош аз косахонаи сараш баромаданд. баъдан навбати бародари ӯ Умар омад. 6 сол дошт. ин интиёми хеле ҳам вазнин буд. аз Аллоҳ хоҳиш дорам ки ин сабаби бахшиши ман шава. дар ин вақт ман ҳиссиётам аз даст додам ва ин аз 1 моҳ зиёд давом кард. дар тамоми ин вақт ман ба худ набудам ва ягон чиро ёд оварда наметонистам. баъди 1 моҳ хотираи ман ба ман баргашт. 1 сол баъди навбати ҳамсари ман омад ва ман ӯро аз даст додам. дар он вақт ӯ дар рӯзҳои охири ҳомиладорӣ буд. ҳомила буд ва ягон рӯзи ба рӯзи таваллуд карданаш монда буд. дар охири моҳҳои 9. шиками ӯ хеле ҳам калон буд. Лекин ин дар ҳаёти ӯ мушкилӣ намеовард. ӯ роҳ гашта метавонист. Лекин баъдан чашмош дард кард ва хунравиши бадан оғоз шуд. вақте ки ба меморхона бурдан, ба мо хабар доданд ки ӯ тандурустай. баъдан шайтон хеста ва гуфт: ман ӯро намегузорам то вақте ки ту аз тавбаҳот даст накашӣ. ман ӯро ба ҳоли худаш намегузорам то вақте ки намемира. ва баъди ӯ мо аз пушти худи ту мешем. лекин имони ӯ сахттар буд. Имони ӯ сахттар буд ва ӯ ба ман гуфт: агар ки ту дар аслан бихоҳӣ ки дар ҷаннат ман Аллоҳа бинам, ту наист. агар ки ту дар асл сидқан мара ҳурмат кунӣ ва дӯст бидорӣ, аз ман ин мукофота нагир ва маҳрум насоз аз ман он қисмати мукофотеро ки сабабаш тавбаҳои ту мешава. натарс, ба Аллоҳ қасам мехӯрам ки ӯ ҳеҷ кор карда наметавонанд. аз чизе ки натарсонанд та, ба чизе ки натарсонанд та. ва баъди ӯ вафот кард. ягон ҷон намемира бехости Аллоҳ. ҳар як чиз мувофиқи вақти худаш рух медиҳад. вақте ки вақт мераса, ӯ наметавонанд ки ӯро дур ё ин ки наздик кунанд, ҳатто ба 1 соат. ҳамин хел Аллоҳ
одамизота интиҳом мекунад. вақте ки ҷодугаро гуфтанд ки мо ба худованд бовар кардем, дарҳол рух мета интиҳом. оё шумо рост мегӯед ё ин ки не. ман дасту пойҳои шуморо мебурам. ё ин ки и муҷозотай, ё ин ки муҷозоти аз ин сахттар дар ҳаёти оянда. аллоҳ ба бародари мо нишон дод дар хоб ки чӣ гуна муҷозот ӯро дар оянда интизорай. одамое ки бовар надоранд метонистанд бигӯянд ки барои чӣ ӯ тавба кард ки сабаби аз даст додани зану фарзанди ӯ шуд. ӯ метавонист ки накуна ӯро ҳифз кунад. лекин агар ки вақти ӯро аллоҳ дар ҳамин вақту соат муайян кардагӣ боша, ӯ наметавонанд ки як соат ё ин ки ира дур ва ё ин ки наздик кунанд. бисёриҳоро бародару хоҳарошон мурдагиай, хешовандошон мурдагиай чӣ ӯ мурданд барои он хотире ки калдуно ҷодугаро тавба карданд. Не албатта. ин танҳо интиҳоме ҳастае ки шайтон тавассути и гумроҳ мекунад одаморо. ин барои ҳамун шахсое ҳастае ки имоншон сустай. як кӯдак мебарад чӣ маънои ӯро дорад ки волидайни ӯ ҷодугар буданд? Не. волидайни ӯ мусалмон буданд, ба имон буданд. пас барои чӣ фарзанди ӯ мурд? барои он хотире ки агар ки дар ояндаи тифл ба оя мерасид, ӯ шахсе мешид ки зарар мерасонид ба ҷомеаву волидайн. яъне ки дар охиронаш бардора гапҳои шайха кӯтоҳ карда гап мезанем ки бале чизе ки мега албатта ки бисёриҳои мо шумо медонем хеле хотиррасон кардан дар кора. мақсади гапаш ки маънои гап ки ҳар як коре ки рух мета албатта ки бо хости худованд рух мета ва ягон таю ба сабаби таъсир расонидани ягон ҷодугар ё ин ки шайтон намешавад. яъне ки шайтон худаш одама намекушад. одамизод ҳамон вақте мебарад ки худованд рӯзу моҳша то ҳамон вақта муайян кардагиай. ва шайтон танҳо одама васваса мекунад, танҳо гумроҳ мекунад ки гӯё ки ӯ куштаестай. то ест ки ба ма барбигард ки фарзандоятро мекушам. Не, фарзандо ба вақту соати муайян кардаи худованд худшон мемаранд. ва шайтон дар ин роҳ чизеро мехоҳад нишон мудад дар назди чашми ҳамин одаме ки дар аввал ҷодугар буд, чизи даҳшатноке чӣ хеле ки мегӯяд ки чӣ гуна ӯ мурдан, ира дар назди чашмаш мисол шайтон нишон медиҳад, то ки битарсаву баъдан бигарда бовар кунад бигӯяд ки мақсад бин ки шайтонам хеле қудрат доштаам хеле кор карда метавонистае. мақсад ки ҳамаш аз худованд худаш вобастагӣ дорад. ва дарди ягон каса ягон шайтон гирифта наметавонад, ба як каси дигар дода наметавонад, ҳатто гуноҳша гирифта наметавонад. чӣ хеле ки гӯяд даҷҷоли хумонда баромада буд дар одаморо ма гуноҳҳои шуморо мегирам мегуфт так. мақсад ки ин корро ягонташ номумкинанд. фикр рақатон дар комментария бинависем бардоро. ҳамон дар хайр то видеоҳои оянда.